Мардуме ки аз мардуми мусалмон берун аз хонадонҳошон дар шаҳрҳои дурдаст барои пайдо кардани нафақаи хонавода саъй доранд, кӯшиш доранд. Худоё, ризқҳошонро фарроху бо сиҳату саломат ба хонадоншон бирасонӣ. Омин я раббалоламин. Вале бародарое ки дар Русия кор мекунен ё Русия мерен, гашта меоен, ман ҳамчу як бародари шумо, ҳамчу як хайрхоҳи шумо барои шумо ин қадар гуфтаниям, ки бародари азиз ва гиромӣ, агар мабодои Худованд ҷони шуморо дар ҳамун сафар гирад, шумо ҳукми шаҳида дорен. Ҳамчуноне ки шаҳид дар роҳи Худо шумо ҷона ба ҳақ таслим кардем, ба шарте ки агар шумо дар ҳамун давлатҳо рафтаву ҳамун имондорие ки дар ҳамин ҷа доштен, ҳамун худопарастие ки дар ҳамин ҷа доштен, шумо ҳамиро дар ҳамун ҷа давом тиҳед. Яке яке рафта шумо ҳамун занҳои, гӯем ки бо қавли русо, ҳамун проституткаҳое ки дар кӯчаҳо ҳастанд, ҳамун фоҳишаҳое ки дар кӯчаҳо ҳастанд, баъзеҳотон ба хотире ки соҳиби хона шавед, баъзеҳотон ба хотире ки таскини шаҳват шавад, баъзеҳо, гӯем ки, намедонам, шояд ки васвосҳои шайтонӣ шумода бештар ғалаба мекунад, дарав дасти ба зино мезанед, дарав ҳамунҷа шумо алкоголик мешавед. Бисёре аз ҷавонҳои тоҷик мегӯянд, бисёри тоҷикҳоро медонем, ки дар қатори ҳамон рӯзҳое ки дар кӯчаҳо хоб мекунанд, дар кӯчаҳо менишинанд, фарзандои тоҷик ҳам баробари онҳо ҳастанд. Бародарои азиз ва гиромӣ, кӯшиш кунед, ки шумо барои нафақа меравед, Худованд барои шумо ризқа иншоалло мерасонад, агар шумо тоза бошед. Ҳатто бинед, ҳамон мардуми рус худаш аз ҳамин шаробнӯшҳо безор шудагиянд. Барои онҳо ин хел коригари шаробнӯш ҳам дар кор нест. Ҳатто бачае ки намозша мехонад, бачае ки ҳаром да намеравад, ҳамон мардуми рус вая дӯст медора, бо ҳамон хел коригара барои худшон бовар мекунанд. Бачаҳоеро медонам, ба Худо, мегуфтанд, ки ҳатто калиди ҳамун ҷои пулҳоша дар ман бовар кардааст, дар дасти ман додагӣ аст, ба хотире ки ман панҷ вақт намоз ма мехонам, ба хотире ки ман хиёнат надорам, дар ман ки на авлод, на аҷдодаш ҳастам, дар ман боварӣ ҳосил кардааст. Бубинед, ин бовариро дар дили кӣ даровард? Анамон Худое ки ту вая ибодат мекунӣ. Ва ило кӣ тура бовар мекунад? 10 тин, як сом, як суми русӣ дар дастат наметиҳад. Ҳама ин ба хотири покии шумо, ба хотири тоза гаштани шумо. Барои ҳамин, додарои азиз, дар онҷа сабр кунед, шумо сабр кунед. Манам медонам, мо ҳам инсонем, инҳоро ҳамаша эҳсос мекунем. Ба чашм расидани он занҳои урёне ки дар он давлатҳо ҳастанд, он дискоклубҳое ки занҳо мисол урён дар онҷа, гӯем ки, рақсу бозӣ мекунанд дар кӯчаҳо бо маблағҳои муайяне ки нархномӣ кардагианд, вале шумо ки унҷо қати гузар кардем, чашми шумо ки расид, васвоси шайтон шуморо бештар ба сӯи худаш ҷалб мекунад. Вале кӯшиш кунед, ин суханҳоро дар гӯштон гирену иродаи мустаҳкам қатӣ ҳамон ҳукми шаҳидие ки Худованд барои мусофире ки фақат дар роҳи дуруст кор мекунад, ҳалол кор мекунад, ҳаминро аз бехакҳои гӯшон дур накунед. Инҷа падару модаротон интизорад, инҷа да маҳалдориҳо аз шумо интизора, инҷа фарзандакотон аз шумо интизорӣ дорад. Шумо рафта дар уҷа ин машғулиятҳоро ки шавед, баъд худозада мешавед, баъд дига аллакай Худованд шумо дар назари раҳмат надорад. Дига он чизе ки дарёб мекунед, дига ӯ пулам дар дастон боқӣ намемонад. Вале ман нав 4-5 рӯз пеш дар Душанбе маҷлис буд, ҳузур доштум. 1740 духтари тоҷики мо касали СПИД шидагиянд, 1740 нафар. Вале бисёрш аз ҳамон ҷа мега овардан ин касалҳора, аз муҳоҷират. Барои ҳамин, додарои азиз, ҳар кадомет ки рафтен, роҳтон сафед, Худованд шуморо нигаҳ дораду кӯшиш кунед, ки ба ҳаромҳо наравен. Пушаймон мешем, ба Худо қасам.